ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобинони рахш таҷи. дӯстони азиз, дар имрӯза навор 12 мошинои арзон омода кардагаем бардорам. Мошиное ки шумо гуфтем дар ҳамин ҷамъ ҳузур дорад, мошинои советски арзон ҳархелаи бардорини азиз. видеонавори моро бардор то охираш тамошо кунед, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментария нависед ки чӣ хел мошино ба шумо дар кор. дӯстон, мо дар видеои оянда кӯшиш мекунем ки пешкашро кунем бардорини азиз. агар шумо ҳамин хеле мошини фурӯшӣ доред ки хона, замин, квартира ягон чизга бардорон, барои реклама кардан дар номери имо ватсаби мо роя кунем бардорон. мо дар видеои оянда реклама мекунем. курси имрӯза бошад бардорон 1000 рубл баробар аст ба 150 сомонӣ бошад. наворро сар мекунем. аз шумо хоҳиш мекунем ки видеонавори моро подлиса кунем ба имо ба дигар сайтҳоятон бошад. наворро сар мекунем. рафтем якм мошини фурӯшӣ. якм мошини фурӯшӣ мо дӯстон Toyota Corolla соли бароишаш 2006 дӯстон дар кузуфи универсални судишвориш бензини холия бардорон. мошин ман газ даргӣ нестай. объем мотори 6 литра, коробкаш механика, системаи мошин беҳтарина бардорин. аз мошин умуман задагӣ пушидагӣ надорад. мошин дар ҳолати хуби техникай кондитсионер дорад дӯстони азиз. баллонаш 70%, ҳуҷҷатош ҳар 10 моҳи дига ҳуҷҷат дорад. хадавои нав кардагиай. мошин ба ягон камбудиай қарор дорад дар ноҳияи қабодиён. дӯстон, нархаш 67000 сомона. бо кадоми харидори аниқай бо муомила мекунем гуфтага кадоми наличи мехарад, савдо дорад. рақамҳои расия ва рақамҳои имо ватсапшон аст. дӯстони азиз, кадоми метавонед харидор бошен, дигар маълумотша метавонед гиред. марҳама. мегзарем дӯстон ба д мошини фурӯшӣ. д мошини фурӯшӣ мо дӯстон аст. ваз 21014 молодёжни кардагай соли бароишаш 2004 судишвориш бензин газ дорад. кор мекунад. объем мотори 6 литра, коробка передача механика, системаи мошин хуб аст дӯстон аст, беҳтаринай. мошин 4 та балои нав дорад, 1 сола ҳуҷҷат кардагай. ду терезаи пеш электропакета дӯстон, телевизор, санбуфер, задни камера, қафо шинодагай, рулои молодёжни замонави задагай дӯстон, молодёжни спортивни рул задагай. мошин фароз ксенина бардорен, замонави фароз задагай, бе ягон камбудиай. яду ҷои ҳамин мошин бардор, фақат яду ҷош краскаш хистагай гуфта ки пеш яду меличовка ҳамин қад сарапи надорад. дигар как надо бардор. мошин ягон камбуди надорад. мошин қарор дорад дар шаҳри панҷаке. нархаш 18000 сомона. бо кадоми харидори аниқай бо муомилаи хуб дар гуфтагаи соҳиб бош. рақамҳошон дар рӯи экрани шумо, дигар маълумотша метавонед гиред. мегзарем ба сеюм мошини фурӯшӣ. сеюм мошини фурӯшӣ дӯстони азиз Mercedes Benz C класса соли бароишаш 1993 судишвориш бензин газ дорад. кор мекунад. объем мотори 8 литра, коробкаш механика дӯстон. системаи мошин хуб аст гуфтагаи соҳибаш. мошин бе ягон камбудиай, яъне ки мошин дар ҳолати миёна аст гуфтагаи, яъне ки системааш хуб аст. мошин дар шаҳри бохтар қарор дорад дӯстони азиз. нархаш 26000 сомона. бо кадоми харидори аниқай гуфтагаи, бо савдо мекунем, яъне ки муомилаи хуб дорад. рақамҳошон дар рӯи экрани шумо бардорини азиз. кадом метавонед харидор бошед, сечкаи арзонай метавонед дигар маълумотша гирем бардорон. бошад наворимро давом медиҳем. мегзарем ба чорум мошини фурӯшӣ. чорум мошини фурӯшӣ мо дӯстон Opel Astra FI Caravan соли бароишаш 1994 судишвориш бензин газ дорад. кор мекунад. объем мотори 6 литра, коробкаш механикай, рангаш сафеда бардорини азиз. Caravan бе ягон камбудиай гуфтагаи, ҳуҷҷатош то охири сола дорад гуфтагаи, на яъне мошин дар ҳолати хуби техникай. мошин дар шаҳри душанбе қарор дорад. нархаш 19000 сомона бардорон. хай бо мумкин арзон мекардагиз, нашуд арзон ҳечи нафтаст. хай кадом метавонед харидор бошен. Caravan 19094 сол бардорон, арзонай. марҳамат. дигар маълумоти пурраша аями яка гирем дӯстон. марҳамат. мегзарем бардорон ба панҷум мошини фурӯшӣ. панҷум мошини фурӯшӣ мо бардорон аст. ваз 2107 молодёжнай соли бароишаш 2000 судишвориш бензини холия бардорон, газ дагӣ нестай. объем мотори 6 литра, коробка передача механика, системаи мошин хуб аст дӯстон. мошин дар ҳолати хуби техникай гуфтагаи, соҳибаш маълумотша кам рӯй кардагай. хай кадом метавонед агар харидор бошен, дигар маълумотша мегирем дӯстон. ҳамин 07 ки мебинем бардор дар шаҳри душанбе қарор дорад. нархаш 12000 сомона. бо кадоми харидори аниқай гуфтагаи, бо муомила мекунем, арзон мекунем. биен мошин ай пеш бинед. марҳамат дӯстон. ногуфта намонад ки бардорон кадоми шумо агар мошини фурӯшӣ доред ки хона, замин, квартира, дар номери имо ватсап роя кунем бардорон. мо дар видеои оянда реклама мекунем. мегзарем ба шашум мошини фурӯшӣ. шашум мошини фурӯшӣ мо дӯстон ятага Mercedes Benz C класса соли бароишаш 1994 судишвориш бензин газ дорад. кор мекунад.
объем мотораш як 8 литра, коробка передачаш механикаи саистани мошин хуб бардор. мошин дар ҳолати хуби техникаи мошин 8 моҳи дига ҳуҷҷат дорад дӯстон. балонош 50% хадавои кардаги хай дига маълумот чам мегирен. мошин дар шаҳри душанбе қарор дорад. нархаш 25000 сомона бардорон. бо кадоми харидори аниқа гуфтагай срочна бо ягон чи мегзарем алиш намешавад тоқа сумка гуфтагай. рақамошон дар рӯи экрани шумо дӯстони азиз. кадомитор харидор бошед мошини арзонай метавонед дига маълумотча гиред. марҳамат. мегзарем бародарон ба ҳафтум мошини фурӯшӣ. ҳафтум мошини фурӯшӣ бародарон ваз 21099 ҳай маладиёжинаи соли бароишуш 1998 судичториш бензин газ дорад кор мекунад. объем моториш 4 литра, коробкаш механикаи саистани мошин хуб аст дӯстон. мошин як сола ҳуҷҷат кардаги хай дига маълумотча мегирем. бо мошин дар шаҳри душанбе қарор дорад. нархаш 6700 сомона. бо кадоми харидоре бо арзон мекунам гуфтаги соҳибуш. рақамошон дар рӯи экрани шумо дӯстони азиз метавонед дига маълумоти пураша гирен. ай шумо хоҳиш мекунем ки бародароне ки обуна нашидан подписата накардиам бародарон подписатсия кунед ва лайкотона гузаронед. мо як рӯз пас видеои нав пешкаштон мекунем. раҳмат барои дастгириҳои ҳаматон. мегзарем ба ҳаштум мошини фурӯшӣ. ҳаштум мошини фурӯшӣ мо дӯстон аст Opel Astra F хачибекаи маладиёжния, яъне ки бародарон хоҳиш карданд ки ҳамин хеле мошини арзонтарша бисёр биёбем. соли бароишаш 1995 судишториш бензин газ дорад кор мекунад. объем моториш 6 литра, коробка передачаш механикаи саистани мошин хуб аст дӯстон. дига маълумотша мегиред. хачибек чоткаи хачибек қарор дорад дар шаҳри ваҳдат дӯстон. нархаш 25000 сомона. бо кадоми харидори аниқаи наличи бо арзон мекунем, яъне муомила дорад бародарони азиз. хачибек беҳади арзон хай кадомитон харидор бошед. рақамошон дар рӯи экрани шумо бародарони азиз маълумоти пураша метавонед гиред. марҳамат. мегзарем ба наҳум мошини фурӯшӣ. наҳум мошини фурӯшӣ мо бародарон аст ваз 2106 маладиёжни кардаги свети ҳамин хел синияи соли бароишаш 1999 мошин фақат бензинка дигаштагаи бародарон. объем моториш 6 литра, коробкаш механикаи скорости 5-тагаи бародарон. хадавои кардаги ҳуҷҷат дорад. кузов сатфои задаги пӯшидагӣ надорад. ҳуҷҷатош салон ҳама тоза гуфтагаи мондагиша ба телефон мефаҳмонам гуфтагаи соҳибуш. ҳамин 06 бародарон дар шаҳри душанбе қарор дорад. нархаш 16500 сомона дӯстон. бо кадоми харидор гуфтага бо арзон мекунем бародарон. хай диска писка задаги кадомитор харидор бошен метавонед арзон карда харед. марҳамат. мегзарем дӯстон ба даҳум мошини фурӯшӣ. даҳум мошини фурӯшӣ бародарон аст дай ботика. бисёр бародарон хоҳиш карда буданд. соли бароишаш 1996 судичториш бензин газ дорад кор мекунад. объем моториш 0.9 литра, коробкаш механикаи дӯстон саистаниш хубай. мошин то моҳи декабра ҳуҷҷат дорад. мошин как надаа гуфтагаи соҳибуш задаги пӯшидагӣ надорад. хадавои дорад. хай дига маълумотча мегирем дӯстон. мошин дар шаҳри турсузода бародарони азиз дар регар қарор дорад. нархаш 15500 сомона. бо кадоми харидори аниқа гуфтагаи наличи бо муомила мекунем гуфтага бо арзон мекунем. рақамошон дар рӯи экрани шумо бародарони азиз дига маълумоти пураша метавонем хатон занг зада гирем. марҳамат. мегзарем ба 11 мошини фурӯшӣ. 11 мошини фурӯшӣ мо дӯстон як та дига ваз 21066 соли бароишаш 1994 судичториш бензин газ дорад кор мекунад. объем моториш 6 литра, коробкаш механикаи дӯстон. мошин як сола ҳуҷҷат кардаги газаш кор мекунад. коробкаш 5-тагаи бародарон бе ягон камбудияй. 06 дар шаҳри душанбе қарор дорад. нархаш 12000 сомона дӯстон. бо кадоми харидори аниқаи гуфтагаи бо арзон мекунем. мошинча чоткаи бародарон диска писка задагия хай мошин ягон камбудӣ надорад гуфтагаи соҳибуш. кадомитор харидор бошед рафта мошина бинем бо савдои хатона гап занен. рақамошон дар рӯи экрани шумо дига маълумотча хатон гирен бародарон. мегзарем бародарон ба 12 мошини фурӯшӣ. 12 мошини фурӯшӣ мо бародарон Opel Astra F седан дӯстон. соли бароишаш 1998 судичториш бензин газ дорад кор мекунад. объем моториш 6 литра, коробкаш механикаи саистани мошин хуб аст дӯстон. мошин хадавои кардаги балонош 70% ҳуҷҷат дорад дӯстони азиз. як сола ҳуҷҷат кардаги нав кардаги диска писка задаги мошин маладиёжина дӯстон. дига маълумотша хатон мегирен. ҳамин седан дар шаҳри хуҷанд қарор дорад. нархаш 35000 сомона бародарони азиз. бо кадоми харидори аниқа гуфтагаи бо арзон мекунем муомила мекунем гуфтагаи. рақамошон дар рӯи экрани шумо дӯстон. агар кадомитон харидор бошен дига маълумотча мегирен. седанча чоткаи дӯстон.
ин буд 12 та мошинои фурӯширо бардорони азиз. Ногуфта намонад ки бардорон кадоми шумо агар мошини фурӯшӣ доред ки хона, замин, квартира, агар хоҳед реклама макунед барои фурӯш монданӣ бошед, дар номеро имо, WhatsApp, Viber моро рӯй кунед дӯстон, ё ки дар мо занг занед, мо дар видеои оянда реклама мекунем. То видеои оянда, худо нигаҳбони ҳамаи шумо.